همین янтари кортар накарда шуда. янтари маҳсулоти хом ин тоза кардагӣ не, аммо натуралӣ. янтар мебинем. Пусть она полежит, я сейчас пройду, сейчас, хорошо? тамоми ранг дорам бинед. янтар янтари тоза амбер мегӯянд, амбар. ана инош маҳсулоти натурални тоза корткар кардагинӣ. яъне мана ино тайёр кардагӣ, айно натурални. ино баъд дар завод, дар фабрикао анамихел тайёр мекунанд. муҳра, гӯшвор, дастмона. тамоми намуд тайёр мекунанд. дид ҳар ранг ҳаст, ҳар ранг. ино аз баҳр мегирам, аз баҳри ҳамон Балтика. набинаш вазнин. бинед ин филчаҳо янтар аз янтаранд.